Машонам ай ҷаҷадидонай ай реп дабораи тай охирон бор баргард мегум дониста ки барнамегардӣ фақат барои галочка ки ман охирон борам гуфтам не ки барнагаштӣ баргард шаб вақте ки тада барию хови ман сигарет месӯзам ягувар мекунам холи рӯз вақте ки ту қатию даст ба дасти бова кадом ақлат мара мепарсӣ ки чӣ ба мастӣ дар ҳақиқат донистан мехоҳӣ сабаби мастима охи битони миранен ко будай сахти бад қатима шишта натонист ҳароме рӯбарумай ҳаму ҳароме ки фикрош фақат дастумай саршахам кадай таъсир кади изо кашида как бута калтатар када юбкара баландтар када каблука ҷидо шави туда хуб шид ози ҳаёта тенҷай дига бастарекс нести ози ҷот салони ренҷай фоткача дига хепеҷай дурунию салон да одна классик фоткай ҳардат парадай бо класс боронай хишручат гуфта наметунам барои ки дигаи хишруча синфи панҷида бади ози фариштаи ту чу фариштаи бароям мимонестем пара масағраи камбағалам аутира мебара рестораное ки ту ба ҳамуҷа дори зеб ту да камай столовии мактаб ту да камай реп ту мегзари баренҷи салонаш мулоимай ама битони қоқӣ миранен ко даим ҳойлам салом нате насӯзон хидр месӯзи бисёртар барои дида битона ишқи аввалата мебинӣ чанд пачка смс сӯза чанд ягувар холӣ меша чанд шабам ба азоб рӯзу чанд рӯз ба дард шаб меша аю барги зарди заҳрнок дурун мера чанд нафас баъди ҳар як бори тура дидам дар бари дига кас чанд қа ту барқас мегардӣ чанд қа бо ман маст мегардам чанд қа медавонӣ баса чанд қа ман пасат гардам чанд қа мехоҳӣ сӯзондан чанд қа ихостӣ ман сӯхтам чанд бор мехоҳӣ дарондан дилера чанд бор ман духтам дар ҳар қадам танай мастим гирифт аксари роҳма этанам накуне но хидмам медонам гуноҳма алкогол ва баъди хидмам задона меша маҷбурам ҳушёр будан маънои мурдан май охи дурам зурум намераса о ғам меҷиқа дил медара вақте мебини ура ай дасташ қапида мебаран очихе гап тасир ки наву партои нӯшидан та вақти ранги як соя сафеди ки намебинам та э тақдир баги ёрой додата те аму ёрма баги ҳамаи гулзорта те гули зеби баҳорма ман бо фарёдан мекунам не ки охирон боша баргард денам шида боша барнагарди ихтиёрат не ки дон мегирад оҳам дар пардаи сафеди ҳаётам шиди доғи сиёҳам ай пушти ту сархамам пеши марда номард фақат ай пушти як гапе ки гуфтам баргард чанд пачка смс сӯза чанд ягувар холӣ меша чанд шабам ба азоб рӯзу чанд рӯз ба дард шаб меша аю барги зарди заҳрнок дурун мера чанд нафас баъди ҳар як бори тура дидам дар бари дига кас чанд қа ту барқас мегардӣ чанд қа бо ман маст мегардам чанд қа медавонӣ баса чанд қа ман пасат гардам чанд қа мехоҳӣ сӯзондан чанд қа ихостӣ ман сӯхтам чанд бор мехоҳӣ дарондан дилера чанд бор ман духтам